салом дӯстон, имрӯз ба шумо формулаи PST-ро нишон медиҳам бо забони англисӣ mid, яъне аз мобайни ҷумла ягон калимаро интихоб кардан. барои ин менависем баробар PSTR, табро зер мекунем, ҳуҷраро интихоб мекунем, нуқта вергул, аз кадом символ сар шуданашро нишон медиҳам. дар ҳолати мо ҳафтум символ аст. барои насабро интихоб кардан 7 менависем, нуқта вергул. насаби мо аз 5 символ иборат аст. барои ҳамин 5 менависем. бори дигар табро зер мекунем, ба мо нишон дод. як бори дигар месанҷем баробар PSTR, табро зер мекунем, ҳуҷраро интихоб мекунем, нуқта вергул, боз 7 нуқта вергул. ҳоло бошад насаби мо аз 6 символ иборат аст. барои ҳамин 6 менависем ва табро зер мекунем. агар дарс ба шумо писанд омада бошад, тугмачаи лайкро зер кунед, ба рафиқонатон фиристед ва обуна шуданро фаромӯш накунед. дар амони худо.